ассалому алайкум дӯстони азиз, касоне ки ин дам маро тамошо дорад. Дар ин навор ду эълонро карда мегузарам. Яке ҷойҳои корӣ, дигаре ҳушдор барои муҳоҷироне ки дар шаҳри Москав кор ва фаъолият мекунанд. Инак мегузарем ба ҷойҳои корӣ. Дар шаҳри Москав метро Марина, кафе Plov House ду пешхизмат дар кор аст. номи кордеҳ Амир Ҳамза. Ман рақамҳои ӯро зери ин навор мемонам. Шумо муфассалтар метавонед ки бо ӯ ҳамсӯҳбат бошед ва маълумоти даркориро аз ӯ бипурсед. фикр мекунам хеле ва хеле як ҷойи хуб аст, ҳам барои мизоҷон ва ҳам барои коргарон. кори дигар, устои кипсакардон дар шаҳри Новороссийск лозим аст. бисёр як шароити хуб гуфтам. номи бародарамон Сарфароз. рақамҳои ӯро зери ин навор мегузорам. шумо муфассалтар аз ӯ метавонед ки пурсон шавед. ба ман гуфт ки патентро ҳам худамон мекунем, регистратсия худамон мекунем. ҳатто дар Москав бошад, мо пули билеташро медиҳем. соати кори 250 рубли русия аст. дар як рӯз ҳадиақал 10 соат кор кунед, агар аллакай ин 2500 рубл аст. худатон беҳтар медонед. дигаре ҳушдор аст барои бачаҳое ки дар шаҳри Москав қарор доранд. пас аз задухӯрдҳо бо чеченҳо ва қирғизҳо, пулиси рус зидди бачаҳои мо як маъракаи ороста аст ки ҳар касеро ки дар кӯча дастгир мекунанд, ҳатман ба шӯъбаи пулис мебаранд ва ягон ҷаримае барои он менависанд, медиҳанд. худи дирӯз ба ман, худи ҳамин шаб гӯем, ба ман бачаҳо занг заданд, гуфтанд ки моро ака дастгир карданд, бурданд. ҳамаи ҳуҷҷатҳоямонро диданд, ҳамаш ҷобаҷо буд, ягон айбе набуд. аз мо хостанд ки мо то бигӯем дар ҷое ки регистратсия шудагӣ ҳастем, дар он ҷо зиндагӣ намекунем. чӣ тавсия медиҳӣ? гуфта аз ман пурсидам. ман гуфтам ки албатта ба ин условиҳое ки ва ё гуфтанд розӣ нашавед, зеро ки вақте ки шумо мегӯед ки ман дар дига ҷо регистратсия шудагиам, вале дар дига ҷо зиндагӣ мекунам, шуморо 5000 ҷарима мебандам ва пас аз он ҷавоб медиҳанд. ҳамон ҷое ки регистратсия аст, гӯед ки ҳатман он дар ҳамон ҷо зиндагӣ мекунам. ва худатон ва ба дигарон бирасонед ки каму беш ҳамон регистратсияе ки дар даст доред, ақаллан хонед кӯчааш дар куҷо ҳаст ва дар интернет бинед ки дар ҳамин кӯча ё дар наздикии ҳамин кӯча чиҳо ҳастанд ва кадом метрои наздик аст. боқӣ дар амони худо бошед. худоҳофиз.